салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи яке аз проблемаҳое ки занҳои моро бисёртар безобита мекунанд ба шумо маълумот диҳам. Ин доғи рӯй, бо забони дигар агар гӯем, пигментатсия на лице мебошад. Имрӯз бошад сабаби пайдоиш, усулҳои табобат ва роҳҳои пешгирии онро дида мебароем. Табибон доғҳои рӯйро ба якчанд намуд ҷудо мекунанд. Якум, ин доғҳои модарзодӣ. Ба онҳо дохил мешавад ҳар гуна намуд холҳо. Дуюм, ин доғҳое ки аз ҳисоби вайрон шудани мубодилаи гормонҳо ба вуҷуд меоянд, яъне гормональный дисбаланс. Чунин доғҳо баъди ҳомиладорӣ, дар вақти ҳомиладорӣ, дар вақти номунтазам будани ҳайзбинӣ, яъне бенамозӣ ба вуҷуд меоянд. Одатан чунин доғҳо баъд аз таваллуд кардан ва барқарор кардани ҳолати гормоналӣ бо тавсияи гинеколог ва эндокринолог нест мешаванд. Сеюм, ин доғҳое ки аз таъсири нурҳои ультрабинафши офтобӣ ба вуҷуд меоянд. Чунин доғҳо бисёртар дида мешаванд ва табобати онҳо низ душвортар мебошад. Чорум, ин доғҳое ки дар вақти дар организм кам будани витаминҳо, минералҳо ба вуҷуд меояд. Панҷум, ин доғҳои пирӣ ҳангоми аллакай пир шудани пӯст пайдо мешавад. Одатан дар занҳои аз 40 сола 50 сола боло дида мешавад. Ниҳоят, шашум, доғҳое ки аз сабаби нодуруст кор кардани узвҳои ҳозима ба вуҷуд меоянд. Яъне агар дар ҷигари шумо, дар талхадон ва узвҳои ҳозима ягон хел проблема бошад, дар ин ҳолат низ доғҳо дар рӯй пайдо мешавад. Табобати чунин доғҳо чӣ гуна аст? Дар аввал шумо бояд аниқ кунед ки сабаби пайдошавии чунин доғҳо дар чист. Сабабашро ки аниқ кардед, табобаташ низ осонтар мешавад. Доғҳои модарзодиро одатан табобат намекунанд, чунки онҳо андозаашон низ хурд аст ва бисёр ба одам халал намерасонад. Доғҳои гормоналӣ бошад аз ҳисоби вайрон шудани мубодилаи гормонҳое пайдо мешаванд. Аввал бояд аз машварати гинеколог ва эндокринолог гузаред, ташхисҳоро гузашта, баъд табобат кардан дар кор. Дар ҳолате ки шумо ҳамон ҳолати гормоналии худро барқарор мекунед, доғҳо низ оҳиста оҳиста гум мешаванд. Доғҳое ки аз ҳисоби бемориҳои узвҳои даруна пайдо мешаванд хеле бисёр мебошад. Аз ин рӯ бояд шумо аввал бо гастроэнтеролог маслиҳат карда, ташхиси ҷигар, роҳҳои талхагузар, талхадонро гузаред. Барои он ки ҷигар бисёр бемориҳо дорад ва бисёр бемориҳои ҷигар маҳз доғҳоро дар рӯй медиҳад. Ҳатто санги талхадон метавонад доғи рӯйро ба вуҷуд биёрад, чунки кори талхадонро вайрон мекунад. Дар ин вақт кори талхадон вайрон мешавад. Кори талхадон вайрон ки шуд, маҳз доғҳо ба рӯй мебарояд. Ва ниҳоят аз ҳама асосӣ, ин таъсири нурҳои ультрабинафши офтобӣ мебошад. Сабабе ки иқлими мо бениҳоят гарм аст, маҳз он сабаб мегардад ки доғи рӯй дар мо бисёртар пайдо шавад. Пас дар ин ҳол чӣ бояд кард? Новобаста аз фасли сол, сардӣ, гармии ҳаво, ҳар як шахс бояд аз кремҳое истифода барад ки аз нурҳои ультрабинафш ҳифз кунад, яъне SPF защита дошта бошад. Табобати чунин доғҳо душвортар аст. Аз ин рӯ чунин кремҳоро ҳар рӯз истифода бурдан дар кор. Ками кам то 6 моҳ истифода бурдан дар кор ки ягон хел эффект пайдо шавад. Ҳар гуна маскаҳо дар як ҳафта 2 маротиба истифода бурдан дар кор. Кремҳои сафедкунанда, яъне отбеливающий крем, фақат шабона истифода бурдан дар кор. Крем ва маскаҳо истифода бурдан дар кор ки дар таркибашон витамини А, витамини Е, витамини С ва ҳар намуд кислотаҳо дошта бошанд. Чунки маҳз норасоии чунин витаминҳо метавонад доғҳои рӯйро зиёдтар кунад. Агар шумо як ҳафта аз чунин кремҳо истифода бурдеду ягон хел эффект надидед, ин маъное надорад ки ҳамон крем эффект надорад. Боз такрор мекунам, барои фоидаи чунин кремҳоро дидан, онҳоро муддати хеле дароз истифода бурдан дар кор. Ва ниҳоят табобате ки дар вақтҳои охир хеле бисёр маъруф аст ва ба бисёр шахсон тавсия дода мешавад, ин лазерная шлифовка, намудҳои гуногуни пилинг ва фототерапия мебошад. Чунин протседураҳо эффективнастшон доказаны, дар муддати кӯтоҳтар метавонанд доғҳои рӯйро нест кунанд, вале дар хотир доред ки чунин протседураҳоро танҳо зимистон гузаронидан дар кор. Барои чӣ дар зимистон? Вақте ки шумо дар тобистон чунин протседураҳоро мегузаронед, боз берун мебароед ва нурҳои ультравинафши офтоб ба шумо таъсири худро зиёдтар мерасонанд ва доғҳо зиёдтар пайдо мешаванд.
лазерная шлифовка ва фототерапияро шумо бояд соле 2-3 маротиба гузаронед, танҳо дар зимистон. Баъди гузарондани чунин процедура аз хотир набароред, ки бояд бо кремҳое ки SPF защита доранд истифода бурдан гиред. барои он ки мавзӯъ бисёр дароз нашавад, дар поён ва дар зери видео ва дар комментарияҳо якчанд намуд кремҳое ки барои доғҳои рӯй тавсия дода мешаванд ва якчанд намуд маскаҳоро нависта мемонам. умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломат бошед.